ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони азизу гиромӣ. Ман имрӯз мехоҳам барои шумо омӯзонам ки чӣ гуна аз интернет пул кор кардан мешавад. Шумо бо ин пул метавонед подписчик дар инстаграм харед, ё ин ки просмотр лайки ютуб харед ва ё ин ки метавонед пула синимат карда гиред. Реални воқеӣ фақат ин ки дар картаҳои Россия мешавад, ё ин ки киви кошелек мешавад гирифтан. Барои хотири ин мегузарем любой браузеранда поиск метем Instagram 777. Мана Instagram 777 поиск метем. Якмаш медроем накрутка Instagram подписчиков или лайков бесплатно медроем. шумо прямои ҳамин сайт метавонед якбора барои худ подписчик харед, лайк харед дар Instagram. хуб, медроем регистратсия. вақти регистратсия ман регистратсия карда шудагиам. Агар шумо регистратсия карда набошед, метавонед як бор дигар регистратсия кунед, ё ин ки бо воситаи Google даромада мешавад. Яъне шумо аллакай агар аккаунт дошта бошед, почта электрон дошта бошед, метавонед Google қати осонтар дроен. барои худ ман Google-ам қати медром. мана плюса пахш мекунем. та инҷо рӯйхати аккаунтҳо мебурад, дилхоша интихоб мекунед. ман мисол мегирам, манаи аккаунтама. беҳтарин сайтай барои пулкоркунӣ. значит инаш намешавад. Galaxy A71 аллакай дар назди ман дур аст. ман мегирам дигар аккаунтама. хеб бинем кума инаш мешавад ё ки не. мана ин шуд. яъне маниқи страница кушода шавад. агар ин саҳифаи главни вай мебошад. сайти Instagram 777. дар ин саҳифа шумо метавонед подписчик харед, лайк харед, просмотр харед. вибред категория мегӯем подписчик Instagram, YouTube, Telegram, ВКонтакт, TikTok, қариб ҳама чиз ҳаст. хуб, мавзӯи худо пулкоркунӣ буд. барои хотири пулкор кардан медроем номи профила болош мебиёем. заработок дорад. заработок медроем. мана инҷанда рӯйхати корро мебуроянд. все задания дар имрӯзи подписатсия на профил. просто подписатсия мекунед. мана аллакай дар ин каналам аллакай 1 рубл 76 копейк кор кардагӣ ҳастам. мани выполнита пахш мекунед. я страница дигар кушода мешавад. дар ин страница я согласен, я не робот интихоб мекунем. продолжита пахш мекунем. баъд аз ин саҳифаи инстаграми худи мо кушода мешавад. мана просто подписатсия мекунем. закрит карда проверита пахш мекунем. якумаш намешавад. чӯ ба якумаш намешавад? барои хотири инҷанда я не робот гуфта интихоб кардем ва я согласен кардем. вақт камтар бисёр бурафт. ангоми вақт камтар бисёр бурафтан қабул намекунад. дилхоҳаши вақташ бисёр бурад қабул намекунад. манаш хеле хонсода худаш гуфта время проверки истекло, яъне время бисёр бурад гуфтагӣ. дуюмш вай мекунем. выполнить пахш мекунем. подписатсия пахш мекунем. закрит мекунем. проверить пахш мекунем. мана 1.94 шуд. 1.94 мана иниш мебинем. уже нашуд. баъзеш намешавад. 15 копейк бояд тияд инаш. подписатсия мекунем. закрити проверить. 1.94 буд. мана 2.4 шуд. шумо бародари азиз метавонед амхел просто подписатсия кардан, лайк мондан. мана инҷа лайка мемонад. лайк мемонем. закрити мекунем. проверита пахш мекунем. мана чӣ хеле дидед пул омад. баъде ки кор карда шудед, инҷа танҳо дар аз 200 рубл болоша гирифта метавонед дар дастон. не ки барои хотири подписчик харидан минимум
10 рубл дар кора. Яъне 10 рублтона метавонед аз 10 рубл боло шавад метавонед подписчик, просмотр, лайк харидан дар худи ҳамин сайт. Лекин агар снимат карда гирам гӯед киви кошелёка интихоб мекунед, минимум 200 рубл кор карданатон дар кора. баъде ки 200 рубл шуд вивода пахш мекунед киви кошелёк, пули дар коритон мисол 200 рубл, мисол 200 рубл ва номери картатон ё ин ки номер кошелёкатон менависед, превестия пахш мекунед, аллакай мебурвад худоида кошелёкатон. Ягон хел фреб надорад бародаро, чиста тоза пула метиҳад. Лекин гуфтамонам инҷа худаш гуфтагиай кадом вайб фоиз мегирад. Мана киви кошелёки ки аза 5% мегирад. 5 рубл, 10 рубл хулас мегирад ин сайт аз шумо. خب بعد مثال 10 روبل شدن برای خاطر подписчик خریدن на рекламный баланс мегӯем 10 рубл мемоне превестия пахш мекунем, аллакай дар баланс мо мегузарад. мисол 10 рубл мегузарад, баъд аз ин мегузарем сделать заказ медроем. сделать заказ дар инҷа категорияш интихоб мекунам. мисол интихоб мекунам подписчик Instagram. подписчик Instagram интихоб кардем, поёнанда вид накрутки интихоб мекунем. мисол инҷанда подписчикҳо аки чихегон качествен мешад, без качествен мешад. шумо бани 20 таъфира интихоб кунед, мумкин баъд аз як ҳафта подписчикҳото ҳамаш отписатсия кунанд. нағзаш 199 рублаша вай мекунем, пахш мекунем. мана худаш гуфтаи бед отписок, без отписок, яъне отписатсия намекунад. силкаи инстаграматона, силкаи саҳифаи главни инстаграматона виставид мекунед дар инҷа. баъд количествои подписчика интихоб мекунед. ҳамун пуле ки дар балансатона ҳаве дида интихоб мекунед. мисол шумо 5 рубл доред, як бор мебинед ки дар 100 подписчики чӣ қадар нигоҳ кунед. дар 100 подписчик аллакай 19 рубл бурад. значит намешад. мисол 10 сомон бигирем, агар як бо 50 таш кунем, бинем чанд рубл мегӯям. мана 9 сомон 95 драманда, 9 рубл 95 копейканда 50 подписчик ту метиҳад. ин чӯба як қимат ҳай барои хотири худо инҷа виши качествоша интихоб кардем. агар поинаш барорем, мана ҳама пастша монем, нигоҳ кунед. 200 подписчик 5 рубл шуд. шумо қариб мумкин 1000 рубл гирифта тонед. мана 1000 подписчик 27 рубл. ё ин ки ҳамхе кор карда подписчик мехаред, ё метавонед прямо тариқи мани кивиҳо пул гузаронда пулқати харед. хуб бародарои азизу гиромӣ, ин буд яке аз роҳҳои пул кор кардан аз интернет. ин сайт через телефонам мешавад кор кардан. дароед кор кунед бародаро. хайр, то дарсҳои оянда канали моя дастгирӣ кардана фаромӯш накунед.